лоиҳа оид ба рушди бозори ҳуқуқи истифодабарии замин дар доираи ташаббуси узуқаворӣ ба хотири оянда ба масъалаҳои гендерӣ аҳамияти хоса медиҳад ва кӯшиш мекунад, ки мақоми занро дар ҷомеа баланд бардорад. яке аз ин мисолҳо қиссаи зани ҷавони 28-сола аз ноҳияи дӯстӣ. Саломат Чориева ба сину солаш нигоҳ накарда хоҷагии деҳқониро ташкил дода, роҳбариятро ба дӯш гирифт. Дар ин масъала ба ӯ Айсифат Нурбекова, яке аз занони ташаббускори фаъол дар ҷамоати Нури Бахши ноҳияи дӯстӣ кӯмак кард. зан ба замин ин вобастагӣ калон дорад. Албатта айни ҳол замин ба дасти занон мондааст. корҳои замин ҳам бар дӯши зан мебошад. барои ҳамин ман ҳама вақт мехоҳам, ки занони мо ҳам фаъол бошанд, дар саҳро кор кунанд, ҳамчун роҳбар кор кунану даромадҳои зиёд гирану ҳама вақт бахтиёр шавад. Айсифат Нурбекова ҳама вақт ба сокинони ин ноҳия оид ба масъалаҳои замин ва ҳуқуқ ба замин маслиҳат медиҳад ва кӯмак мерасонад. дар рафти бохӯрӣ бо деҳқонон ӯ масъалаҳои зеринро баррасӣ мекунад: ба даст овардани саҳми замин, ташкил додани хоҷагии деҳқонӣ, масъалаҳои андоз. дар яке аз вохӯриҳо вақте ташаббускор Айсифат Нурбекова ба саволҳои шунавандагон оид ба саҳми замини деҳқонон ҷавоб мегуфт, деҳқонзан Чориева Саломат ба ӯ муроҷиат кард, хоҳиш намуд, то ки хоҷагии деҳқони нави худро ташкил диҳад ва пурсон шуд, ки оё ӯ ҳамчун зан метавонад хоҷагии деҳқонии оилавии худро ташкил диҳад. Масалан, кимга муроҷиат qilish mumkin? Siz agar dehqon xo'jaligi tashkil qilmoqchi bo'lsangiz, rais nohiyaning nomiga ariza peshnihod qilasiz va jamoatda ma'lumotnoma berasizki, dar haqiqat mana shu yerda ishlaganman. Bilamanki, necha yil davomida siz shu yerda ishlagansiz. Man sinu soli in duxtar nigoh karda hayron mondam va vaqti ki hamchun husuri u va shafarash dastgirӣ кардан, man ham hamma tarafa Salomatро dastgirӣ kardam. Men buni o'zim xohladimki, Salomat rahbar bo'lib ishlasa, keyin ham bu Salomatning o'zining zavqi bor edi ishlashga. 7 ta shahrim bor, 7 tasi bilan ham nimasi yaxshi. Va babay барои ҷамъ кардани ҳуҷҷатҳои лозима барои таъсиси хоҷагии деҳқонӣ ва ба куҷо муроҷиат карданро маслиҳат додам. моҳи январи соли ҷорӣ Саломат хоҷагии деҳқони Хуршидро ташкил намуд ва ҳамчун роҳбар шаҳодатномаро соҳиб шуд. Men Xurshid nomidagi dehqon xo'jaligini raisasiman. Men bundan faxrlanaman, xursandman, baxtiyorman. Chunki bu jamoatda dehqon xo'jaligini tashkil qilgan birinchi ayolman. Bundan boshqa ayollar ham ibrat olib, o'zlariga ishonch bilan rais nohiya nomiga ariza bilan murojaat qildi. Ularni shu qarori bilan tabriklayman. пас аз он Саломат Чориева дониши ҳуқуқи худро дар соҳаи истифодаи замин такмил дода, дар чорабиниҳои ҷамъияти фаъолона иштирок менамояд. ӯ дар ҷамъият ва оилааш эҳтироми бештар пайдо кард, азбаски ба иқтисодиёти оила ва ҷомеаи худ саҳми калонро мегузорад. ҳамчун лоиҳа ба масъалаҳои гендерӣ аҳамияти хоса медиҳад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон ҳам мавқеи занро дар ҷомеа яке аз масъалаҳои муҳим баррасӣ мекунанд. мо ҳам ташаббускорон кӯшиш мекунем, ки мақоми занро дар ҷомеа баланд бардорем. ҳамин тариқ лоиҳа ба мақсади асосие, ки муносибатҳои гендериро дар назар дорад, ноил мешавад. яъне сафи занони соҳибкор ё ки занони деҳқон ҳамчун Саломат Чориева, ки роҳбариятро ба уҳда гирифтаанд, меафзояд.